тавре иттилоъ додем, дар доираи иқдомҳои башардӯстона ва ташаббусу тадбирҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои табибону кормандони дигари соҳаи тандурустӣ ва беморони мубталои сирояти нави коронавирус дар ҳаҷми 500 тонна маводи хӯрокворӣ ба маблағи умумӣ 3 миллион сомонӣ ва зиёда аз 50 намуди дорувориву лавозимоти зарурии тиббӣ ба маблағи 2 миллион сомонӣ ҳамчунин мошини ёрии таъҷилӣ тӯҳфаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуд. бегоҳии 15 май кӯмаки бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дастрас карда шуд. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш омода намуданд. дар доираи иқдомҳои башардӯстона ва ташаббусу тадбирҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади дастгирию ҳавасмандгардонии табибон ва дигар кормандони соҳаи тандурустӣ, тақвияти тадбирҳои пешгирӣ аз паҳншавӣ ва муолиҷаи саривақтии беморони гирифтори коронавируси COVID-19 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар корвони иборат аз 45 мошини пурбор кӯмаки пешвои муаззами миллат аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон фиристода шуд. бо таваҷҷӯҳ ва ғамхории зиёди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавассути ҳамин корвони мошинҳои пурбор ба 8 шаҳру ноҳияи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои табибону кормандони дигари соҳаи тандурустӣ ва беморони мубталои сирояти нави коронавирус дар ҳаҷми 500 тонна маводи хӯрокворӣ аз қабили орд, биринҷ, равған, макарон, шакар, картошка, сабзӣ ва пиёз ба маблағи наздик ба 3 миллион сомонӣ дастрас карда мешавад. илова ба маводи озуқаворӣ барои таъминоти тамоми муассисаҳои тандурустӣ ва дигар муассисаҳои дахлдори шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо дастури пешвои миллат ба маблағи умумии 2 миллион сомонӣ зиёда аз 50 намуди доруворию лавозимоти зарурии тиббӣ аз ҷумла либос ва айнакҳои муҳофизатии тиббӣ, ниқоб, дастпӯшак, маводҳои безараргардонию беҳдоштӣ ва дигар воситаҳои техникии тиббӣ, ҳамчунин ба беморхонаи марказии вилоят 1 адад мошини ёрии таъҷилӣ тӯҳфаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон фиристода шуд. ёдовар бояд шуд ки дар моҳи апрели соли равон бо дастури пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тамоми иншооти соҳаи иҷтимоии шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 500 тонна ангиш дастрас карда шудааст. кӯмаки навбатии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар маҷмӯъ маблағи наздик ба 5 миллион сомониро ташкил медиҳад ва барои дастгирию кӯмаки табибону кормандони соҳаи тандурустӣ ва беморони гирифтори сирояти нави COVID-19, пешгирӣ аз паҳншавии бемории сироятии коронавируси COVID-19 ва пурзур намудани тадбирҳои зидди сироятию безараргардонӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилоят ниҳоят муҳиму саривақтӣ мебошад. бо мақсади ба таври шаффоф, мақсаднок ва суроғавӣ дастрас намудани маводи доруворӣ ва молу маҳсулоти хӯрокворӣ ба шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҳисоби аъзои ҳукумати мамлакат, кормандони масъули дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат гурӯҳи кори таъсис
иқдомҳои бузурги башардӯстона ва ташаббусҳои беназири хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин навбат дар шакли кӯмак барои тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд амалӣ гардид. Дар 140 мошини таъиноти боркаши субҳи 16 май аз пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд беш аз 900 тонна маводи хӯрокворӣ, доруборӣ ва таҷҳизоту лавозимоти тиббӣ ба маблағи 6,5 миллион сомонӣ ва маводҳои безараргардонӣ фиристода шуд. дар доираи таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавассути корвони мошинҳои пурбор ба 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд ҳамчун кӯмаки пешвои миллат барои кормандони соҳаи тиб ва беморони мубталои сирояти нави коронавируси COVID-19 маводи хӯрокворӣ аз қабили орд, биринҷ, равған, макарон, шакар, картошка, сабзӣ ва пиёз, инчунин ба миқдори зиёд дорубориву лавозимоти зарурии тиббӣ аз ҷумла либос ва айнакҳои муҳофизатии тиббӣ, ниқоб, дастпӯшак, маводҳои безараргардониву беҳдоштӣ ва дигар воситаҳои техникии тиббӣ дастрас карда мешавад. таври қаблан хабар дода шуд барои ба таври шаффоф, мақсаднок ва суроғавӣ дастрас намудани маводи хӯрокворӣ ва дорубориву лавозимоти тиббӣ, инчунин маълулҳои безараргардониву таҷҳизоти тиббӣ ба тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз ҳисоби аъзои ҳукумати мамлакат, кормандони масъули дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии паҳншавии бемории коронавирус COVID-19 гурӯҳи корӣ таъсис дода шуда барои саривақт ва мувофиқи таъинот дастрас намудани кӯмакҳои пешвои миллат ба мардуми мамлакат вазифадор гардиданд. дар маҷмӯъ иқдомҳои башардӯстона ва ташаббусу тадбирҳои хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин рӯзҳо барои дастгирию кӯмак ва ҳавасмандгардонии кормандони соҳаи тандурустӣ, тақвияти тадбирҳои пешгирӣ аз паҳншавӣ ва муолиҷаи саривақтии беморони гирифтори коронавируси COVID-19 ва пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ниҳоят иқдоми муҳим ба ҳисоб меравад. ба ҳолати 16 майи соли 2020 дар муассисаҳои табобатии мамлакат 4326 нафар зери назорати табибон қарор дошта, 1322 нафар бо ташхиси сирояти коронавирус ошкор гардиданд. 36 ҳолати фавти шаҳрвандон аз ин беморӣ ба қайд гирифта шудааст. дар як шабу рӯзи охир 414 нафар пас аз гузарондани ташхису муоина дар ҳолати қаноатбахш аз муассисаҳои табобатӣ ба хона ҷавоб дода шуданд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз сокинони мамлакат эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки бо мақсади пешгирӣ аз паҳншавии бемории коронавируси нав COVID-19 қоидаҳои гигиенаи шахсиро қатъиян риоя намоянд. имрӯзҳо бемории сироятии коронавируси нави COVID-19 ҷомеаи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст ва барои пешгирӣ ва бартараф намудани он кишварҳои олам мубориза мебаранд. таври мутахассисон иброз медоранд, асоси пешгирии ин бемории хатарноки сироятӣ қабл аз ҳама риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ мебошад. ҳар нафар пеш аз ҳама бояд ба солимии худу наздиконаш аҳамияти ҷиддӣ диҳад, чун андак беэътиноӣ нисбат ба солимӣ метавонад ба бемориҳои табобатнашаванда бурда расонад. имрӯз муҳимтарин мавзӯи васоити ахбори умма суҳбату гуфтугӯи мардум атрофи бемории коронавирус аст. ин як амали табиист. саволе пеш меояд, ки мо чӣ тавр метавонем хавфу хатари сироятро кам кунем ва пеши роҳи паҳншавии бемориро гирем. се аломату нишонаи асосии ба вирус гирифтор шудан мавҷуд аст. ин баланд шудани ҳарорати бадан, сулфаи хушк ва дарди гулӯ бо нафастангӣ. беморӣ аз 5-6 то 14 рӯз давом мекунад. аз бемории коронавирус дар кадом мавридҳо сироят ёфтан мумкин аст? дар мавриди бо шахси бемор, яъне гирифтори бемории коронавирус тамоси наздик доштан, инчунин даст расонидан ба ҷойҳое ки вирус нишастааст, яъне ва бо ин васила
ин дастонро ба чашм, бинӣ ва даҳон расонидан. ана ҳамин ду омил 99% сабаби беморӣ шуда метавонад. ин ду омилро бояд нағз дар хотир дошта бошем. чӣ кор карда метавонем то ки сироят наёбем? ҳамеша бояд бидонем ки дастонамон дар куҷо, оё онҳо тоза ҳастанд ё не. пайваста истифода кардан аз маводҳои зидди сироятӣ, антисептикҳо, маводҳои спиртдор. онҳоро ҳар лаҳза дар ҳама ҷо метавонем истифода кунем, дар нақлиёт, дар кӯча, дар хона. дуюм, даст нарасонидан барои омор шаҳодат медиҳад ки инсон дар давоми рӯз дониставу надониста 90 маротиба барои даст мерасонад. мо чӣ тавр метавонем аз ин одат даст кашем? як роҳи асосии он ин пӯшидани ниқоб аст. ниқоб моро ҳушдор медиҳад ки барои даст нарасонем. ҳамин тавр вақти аз хона баромадан ҳатман бояд ниқоб истифода барем. яъне дастҳоро тоза нигоҳ доштан ва барои нарасидан ниқоб пӯшидан ду воситаи бисёр муҳим, ҳатто бениҳоят пуртаъсир ва самараноки ҳимоя аз беморӣ мебошад. таҷрибаи кишварҳое ки ба ин беморӣ бисёр мубтало шудаанд исбот менамоянд ки ин ду роҳ дар 99% ҳодисаҳо босамар мебошанд ва натиҷаи хуб медиҳанд. сеюм, риоя кардани масофа ё худ фосила дар кӯча, дар мағозаҳо ҳатман фосиларо бояд риоя кунем. аз шахси ҳампаҳлӯ ва дигар одамон дар масофаи 1,5-2 метр бояд дур истем. албатта тарсу ҳарос дар бадани ҳар як инсон ҳаст, аммо аз тарсидан, аз ваҳму воҳима ягон корро ҳал карда метавонем? не, беҳтараш бояд ҳушёр бошем. дар мавриди пайдо шудани нишонаҳо чӣ кор бояд кунем? аввалан бояд донем ки беморӣ дар 3 дараҷа мегузарад: сабук, миёна ва вазнин. вобаста аст аз миқдори вирусҳое ки ба организми мо ворид шудааст ва иммунитети бадан. дар 30 то 50% беаломат мегузарад ва ана ҳамин гурӯҳи одамон ба гирду атроф хатарноканд. барои чӣ? барои он ки беаломат мегузаронанд, вале шахсонро ба беморӣ сироят мекунанд. 85% ин беморон сабук мегузаронанд. агар нишонаҳои беморӣ мушоҳида шаванд, шахси беморро дар хонаи алоҳида аз дигар аҳли оила ҷудо бояд кард. ҳама аҳли оила қоидаҳои беҳдошт, он чӣ ки дар боло қоидаҳои беҳдошт гуфтем, онро бояд иҷро кунанд, риоя кунанд. шахси бемор аз дигарон ҷудо бояд хӯрок хӯрад. косаю табақ, ҷои нишасти бемор бо маводи зидди сироятӣ шуста ва безарар гардонида шаванд. дар мавриди сабук ва миёна будани беморӣ ҳеҷ гуна ҳоҷати ба табиб муроҷиат кардан нест. танҳо дар ҳолати вазнин, дар ҳолати нафастангӣ ба духтурон муроҷиат кардан шарту зарур аст. боз мегӯем ки дар дигар ҳолатҳо ҳеҷ зарурате нест. хонаи алоҳида, бисёр нӯшидани оби гарм, тез тоза кардани ҳавои хона, ин аз шартҳои асосии муҳофизат ва шифо ёфтан. агар қоидаҳои гигиенаи шахсӣ, тозагию назофат риоя шавад, шахс бисёр об нӯшад, ҳавои хона доимо тоза бошад, дар муддати 2 ҳафта бемор комилан шифо меёбад. бинандагони арҷманд, аз шумо бо камоли эҳтиром хоҳиш мекунем ки дарҳол ба ташвишу таҳлуқа нафтед. дар ин мавридҳо аз рӯи маслиҳату тавсияҳои табибон амал кунед. худсарона ба беморхонаҳо наравед ва ба худтабобаткунӣ машғул нашавед. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ ва терминалҳои мусофиркашонӣ воситаҳои нақлиёт дар иртибот ба пешгирӣ аз бемории сироятии коронавируси нави COVID-19 тавассути маълулҳои кимиёвӣ безарар гардонда мешавад. воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ ва ронандагон ки дар ҳудуди шаҳри душанбе ба сокинон хизмат мерасонанд, танҳо баъди безараргардонӣ ба хатсайрҳо ҷалб мегарданд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар.
тадбирҳои беҳдоштӣ бо мақсади пешгирӣ аз бемории сироятии коронавируси нав COVID-19 дар ташкилоту муассисаҳо, терминалҳои мусофиркашонӣ, ҷамъиятҳои нақлиётӣ ва хатсайрҳои шаҳри Душанбе ин шабу рӯз дар сатҳи зарурӣ амалӣ карда мешавад. қабл аз ҳама воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ ки дар хизмати сокинон қарор доранд, мунтазам бо истифода аз маҳлулҳо безарар гардонида шуда, ронандагон бо маҷмӯи маводи зарурӣ бахусус маҳлул барои дастон ва маводи гигиенӣ таъмин карда мешаванд. кормандони хадамоти давлатӣ назора ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ, корхонаҳои нақлиётӣ, терминалҳои нақлиётӣ корҳои назоратиро пурзур карда истоданд. ҳама рӯза пеш аз баромадан воситаи нақлиётӣ кормандони хадамоти давлатӣ назора ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ назорат мебаранд. яъне барои безарар гардонидани воситаи нақлиёти мусофирбар, барои дезинфексия кунонидани воситаи нақлиётӣ ва ронандаҳои воситаи нақлиётӣ бояд ки бениқоб дар корхона фаъолият накунанд, дар хатсайрҳо фаъолият накунанд ва мусофироне ки бениқоб дар дохили воситаи нақлиёт савор мешаванд, яъне даромаданашонро манъ карда мешаванд, пешгирӣ карда мешаванд. давоми рӯз дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Талко Персия тамоми воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ то 3 маротиба бо маҳлулҳо безарар гардонида мешавад ва ронандаҳо низ дар ин самт масъулиятшиносӣ зоҳир намуда бо худ маводи зарурӣ мегиранд. дохили воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ бо маводи полиэтилении муҳофизатӣ байни ронанда ва мусофир маҳкам карда шуда, ҳамчунин дар курсиҳо дастурамали риояи қоидаҳои гигиенӣ низ насб гардидааст. дар ин шабу рӯзҳо ҷиҳати пешгирӣ намудан аз касалҳои сироятӣ дар ҳама ширкатҳо, дар ҳама корхонаҳо корҳои безараргардонӣ гузаронида мешавад. аз он ҷумла дар ширкати як такси ҳам аз тарафи масъулони ҷамъият ҳама рӯза корҳои безараргардонӣ гузаронида шуда, ронандагон бениқобҳо ва бе маҳлулҳои спиртӣ мисол ки иҷоза дода намешаванд ва ҳамаи онҳо бо ниқоб ва маҳлулҳои спиртӣ таъмин карда шудаанд. тибқи нақшаи тасдиқнамудаи вазорати нақлиёт, кормандони раёсати хадамоти давлатӣ назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо масъулони ҷамъиятҳои нақлиётӣ ва терминалҳои мусофиркашонӣ корҳои безараргардониро пурзур намуда, тариқи навбатдории шабонарӯзӣ дар ин муассисаҳо раванди тадбирҳои беҳдоштиро дар иртибот ба пешгирии бемории сироятии коронавирус ё худ COVID-19 назорат мекунанд. 600 воситаи нақлиёти мусофирбар дар дохили шаҳри Душанбе ҳама саҳар сар безарар гардонида шудааст ва фаъолиятро идома дода истодаанд ва дар давоми рӯз, яъне аз тарафи кормандоне ки вобаст шудаанд барои безараргардонӣ, кормандони корхонаи нақлиётӣ дар хатҳои сар, дар охилот, дар терминалҳои воситаи нақлиётӣ, яъне безараргардониро идома медиҳанд. пеш аз баромадани воситаи нақлиёт дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ, яъне безарар гардонида мешавад ва дар хати сайр ҳар як хати сайре ки ҳаракат кардаги рафта омад, як рафт омад ба дар охири хати сайр ҳатман воситаи нақлиётӣ безарар гардонида мешавад. аз тарафи вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳар як корхонаи нақлиётӣ, яъне бо барқия вобаст карда шудагӣ буданд ва ҳатман бар роҳбарони ҷамъиятҳои нақлиётӣ, яъне огоҳ ҳастанд. дар ҷамъиятҳои нақлиётӣ ҳозир ниқобҳо ва маҳлулҳое ки безараргардонӣ ҳаст, яъне захира кардагӣ ҳастанд. пеш аз баромадани воситаи нақлиёт ба ронандаҳо ҳамин чиз дастрас карда мешавад. бо ниқоб ҳатман дастрас карда мешавад ва маҳлули антисептикӣ безараргардонӣ ба ронандаҳо дода мешавад ки худи ронандаҳо ҳам шахсан дар дохили воситаи нақлиётӣ махсусан безараргардонӣ пас аз фаромадани мусофир безараргардониро ҳатман идома медиҳанд. воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ ки ҳамарӯза аз онҳо сокинон истифода мебаранд, пурра таҳти назорати қатъӣ гирифта шуда, бо ронандагон барои риояи талаботи санитарию гигиенӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида мешавад. амалӣ кардани тадбирҳои саривақтӣ бо мақсади таъмини солимии ҷомеа ва бехатарии онҳо аз бемории сироятии коронавирус ба роҳ монда шудааст ки мусофирин низ бояд дар ин самт эҳтиёт намуда саломатии худу атрофиёнро зери хатар нагузоранд. бо риояи талаботи беҳдоштиву гигиенӣ ҳамарӯза дар хатсайрҳо тибқи квотаи тасдиқшуда ҷамъиятҳои нақлиётӣ воситаҳои нақлиёти мусофиркашониро барои хизматрасонӣ ба сокинони пойтахт вобаста намудааст ки қабл аз ҳама бо амалӣ намудани тадбирҳои беҳдоштӣ бехатарии мусофирон таъмин карда мешавад. ин шабу рӯз сокинон аз воситаҳои нақлиёти хурди мусофиркашонӣ ба истилоҳ таксӣ бештар истифода менамоянд ва масъулон барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавируси нави COVID-19 корҳои безараргардониро дар онҳо мунтазам ба роҳ мемонанд. огоҳонидани ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркашонӣ аз омилҳо ва тадбирҳои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ имкон фароҳам овардааст ки
онҳо дар самти риояи талаботи санитарию гигиенӣ таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намуда эҳтиёткор бошанд. аз терминали мусофиркашонии шарқ транс ки ба шаҳр ноҳияҳои водии рашт ва минтақаи кӯло воситаҳои нақлиёт ба мусофиркашонӣ машғуланд, корҳои фаҳмондадӣ ва пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ амалӣ карда шуда, тадбирҳои беҳдоштӣ ба роҳ монда шудааст. дар хатсайрҳои 16 ва 14 воситаҳои нақлиёти мусофиркашониро бо маҳлулҳо мавриди безараргардонӣ қарор доданд ки чунин тадбири беҳдоштиро ҳамарӯза амалӣ менамоянд. дар асоси нақша чорабиниҳои вазорати нақлиёт фаъолияти кормандони раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри душанбе дар иртибот ба пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус ва ё худ COVID-19 тадбирҳои беҳдоштиро дар ҳамкорӣ бо масъулони терминалҳои мусофиркашонӣ ҳамарӯза мунтазам ба роҳ монда бехатарии мусофиронро дар ин самт таъмин менамоянд.